додгоҳи ноҳияи рӯдакӣ як ҷавони 18-соларо барои анҷоми ҳаракатҳои бадахлоқонааш дар нисбати як писари 12-сола ба 160 соат корҳои ислоҳӣ маҳкум намуд. ин ҳукм боиси норозигии модари ноболиғи ҷабрдида гардида, иддао дорад ҳаракатҳои бадахлоқона бо истифода аз ҳолати оҷизӣ ва бо зӯриву тарсондан сурат гирифт. бинобар ин муҷозот бояд сангин шавад. Торат ҳоҷатхона дуромадай дига ба зуси намебуроя. Ба гуфтам ки пушти дарш дам хе истодам. Ба чаҷон мегум охо бубро торат кинем оя мегум ох чи? Дарат мекушам нигам мекунам. Оча мегам ма қафом дар мекуна. Гуфтам чо када қафо дар мекуна? Ишкам дар шиди ё ишкамат сахшда. Не оча. На қоил нашид. Тарс будака тарс ки нишон дода гуда қоил нашид якум бораша. модари 30-солаи ин навраз пас аз он ки дарди писарашро фаҳмиду ба шавҳараш расонд, ба қавли худаш падари кӯдак ба ӯ ҳушдор додааст ки ба ҷое шикоят накунад ки талоқаш медиҳад. Баъд синҷ гуфтам ки ва омад оча я чи бугум мара намезани. Мара ҳичи намегуфтам. Не охи гап зан ман ҳеҷ вақт ҳеҷ намегум. Мара имрӯз дим метаҷ бобом бурда қити бурдай вай кардай. Дараваш қапидаи хичада танем будагам. ин зан дар ҷое кор намекунад. пас аз ҷудо шудан аз шавҳар ҳоло бо 3 фарзандаш ҳамроҳи модараш зиндагӣ мекунад ки ба қавли вай вазъи зиндагиашон сангин аст. мегӯяд аз шикоят ба мақомот пушаймон нест ва додхоҳиро идома медиҳад. падари ҷавони маҳкумшуда аз рафтори писараш нигарон буда бар ин назар аст ки шояд дар тарбияи ӯ кӯтоҳӣ кардааст. вале мегӯяд на ҳама иддаои ҷониби дигар ба ҳақиқат наздик аст. мегӯянд ки айрӯи беақлиш мисол гуноҳ мисол чиз карда ки гуноҳам накарда охи мисол ягон чиз далер надора чизи кардагӣ ё барои ҳамеқа мисол ҳамун бигем бекорам нест қати ма ҳамун фарзанди ма дабари ма сохтмончиём дабарам кор мекунам мисол бекорам нашида ё хая чиза мисол чихела як худованд душмани каса ба чиз гирифтор накунам меган як чиза ки чиз карим агарам бағалтонанд таку. ҳарчанд ҷониби маҳкумшуда ҳукми додгоҳро дуруст меҳисобад, вале адвокати ҷабрдида таъкид намуд ки банду басти парвандаи зерҳимояаш нодуруст сурат гирифтааст. модари наврас афзуд ки писараш дар мурофиаҳои додгоҳӣ ба равоншиносон дастрасӣ надошта, ҳангоми пурсишҳои додгоҳӣ дар рӯ ба рӯи маҳкумшуда аз тарс наметавонист пурра ҳарфашро гӯяд. рӯзи 18 декабр дар додгоҳи рӯдакӣ гуфтанд додраси парванда дар як давраи омӯзишӣ аст ва касе ҳозир нашуд ки ин қазияро шарҳ диҳанд. равоншиносон мегӯянд на танҳо ноболиғон, балки дар қазияҳое ба ин монанд аз рӯзҳои нахуст бояд волидон низ ба машваратҳои равонӣ фаро гирифта шаванд. баъзан мешавад ки донишҳои волидайнон басанда аст ки кӯдаки худро аз ин ҳолатҳое ки зарбҳои равонию ҷисмӣ мегиранд бароранд, вале мутаассифона то 90% онҳо наметавонанд ин корро кардан ва худашон ҳам ба проблемаҳои масалан равонии дохили оилавӣ гирифтор мешаванд. барои ҳамин муроҷиат кардан дар кор ба равоншиносони тиб он системае ки мо пеш мебарем ва дар ин ҳолат метавонанд ки онҳо кӯмаки профессионалӣ ҳирфаӣ бигиранд. ҳомиёни ҳуқуқи кӯдак пайваста таъкид мекунанд ки дар мурофиаҳои додгоҳии ноболиғон ширкати равоншиносон муҳим буда бояд ба ин масъала таваҷҷӯҳи бештар шавад. моҳҳои ахир чанд ҳодисаи таҷовуз ба номус ва амалҳои шаҳвонӣ нисбат ба хурдсолон дар тоҷикистон расонаӣ шуд. вазири корҳои дохилии тоҷикистон дар охири моҳи июл гуфт дар 6 моҳи аввали имсол 16 ҷинояти таҷовуз ба номусро сабт карданд.